مهمترین خبر و گزارش‌های روز برنامه اطلاعاتی پیغام از تلویزیون سیمای شهر پنجاکند منظور شماست. السلام علیکم. намояндагони кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон вилояти суғд ҳамроҳ бо муовини якуми раиси шаҳри панҷакент аз мавзеъҳои бар асари сел зарардидаи ҷамоати деҳотӣ шинги шаҳри панҷакент шинос гардида барои бартарафсозии оқибатҳои ин офати табиӣ масъулинро вазифадор карданд. бо мақсади дар кӯтоҳтарин вақт ҳарчи зудтар бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ дар шаҳри панҷакент дар асоси дастуру супоришҳои раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода тадбирҳои зарурӣ амалӣ карда мешавад. тавре дар ситоди шабонарӯзии кумитаи ҳолатҳои фавқулодаи шаҳр иттилоъ доданд, бинобар омадани сел дар деҳаи рашнаи поёни ҷамоати деҳоти шинг манзилҳои истиқоматӣ, роҳу хатти обу барқ ва иншооти ёрирасон зарар дидааст. бо мақсади шиносоӣ аз оқибатҳои бартарафсозии ин офати табиӣ сардори сарраёсати ҳифзи аҳолӣ ва ҳудуди кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон генерал-майор сардори раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ дар вилояти суғд полковник фурқат шодизода якҷо бо намояндагони мақомоти маҳаллӣ ба ҷамоати деҳоти шинг сафар карда роҳбарону масъулонро баҳри бартараф намудани оқибати офати табиӣ муваззаф карданд. гуфта шуд ки имрӯзҳо бо дастгирии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент ва соҳибкорону хайрхоҳон инчунин сокинон дар иншооти обёрӣ ва роҳу пулҳо тоза намудани маҷрои соҳаҳои селирав дар минтақаҳои зиёндидаи деҳоти шинг ва дигар мавзеъҳо техникаҳои махсус сафарбар карда шуда чораҳо ҷиҳати баровардани хоку гел аз хонаҳои сокинон ва тоза намудани роҳҳои маҳаллаҳо андешта шудааст. бо ҷалби техникаҳои муҳандисӣ роҳ ба сӯи минтақаи сайёҳию истироҳатии ҳафткӯл низ барқарор шудааст. бояд ёдовар шуд ки бо дастгирии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент шахсони саховатпешаву соҳибкорон то имрӯз ба зарардидагони офати табиӣ маҳсулоти хӯрокову ҷиҳози хоб ва дигар лавозимоти зарурии зиндагӣ ҳамчун кӯмак дастрас карда шуд. аз ин дастгириву ғамхории сокинон арзи сипос менамоянд. бояд гуфт ки санаи 11 июли соли равон дар ҳудуди ҷумҳурӣ боронҳои пуршиддат борида дар натиҷа дар ҳудуди ҷамоати деҳоти шинги шаҳри панҷакент сел омада ба хоҷагиҳо зарару хисороти ҷиддӣ расонид. бояд гуфт ки ба ғайр аз шаҳри панҷакент инчунин дар дигар гӯшаҳои кишвар низ хоса сокинони ноҳияҳои айниву деваштич аз ин офати табиӣ зарари калон диданд ки харобкориҳои зиёдро ба бор овард. бартараф намудани оқибатҳои офати табиӣ зери назорати пайвастаи ситоди ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании шаҳри панҷакент қарор дорад. раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода дар ҷамоатҳои деҳотии рӯдакӣ ва вору бо рафти сохтмонии иншооти ҷашнӣ шинос гардид. дар ҷамоатҳои деҳоти рӯдакӣ ва вору раиси шаҳри панҷакент абдухолиқ холиқзода бо рафти корҳои ободониву созандагӣ ва иншооти ҷашнӣ шинос гардид. дар ҷамоати деҳоти рӯдакӣ раиси шаҳри панҷакент дар деҳаи негнот аз рафти бунёди бинои нави муассисаи таълимии рақами 13 ва маркази саломатӣ боздид намуд. дар ҷараёни боздид ба пудратчиёни сохтмонҳо ширкатҳои бинокории панҷакентсоз ва асл ҷиҳати дар муҳлати муқарраршуда ва бо сифату намои зебо ба анҷом расонидани сохтмони биноҳо дастур дода шуд. дар ин сафари корӣ ҳамчунин рафти кашидан ва насби хати оби нӯшокӣ ба деҳаҳои кулолӣ ва зериҳисор мавриди таваҷҷӯҳ қарор дода шуд. тибқи лоиҳае ки аз ҷониби мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри панҷакент шарикони рушд ва аҳолӣ маблағгузорӣ мешавад, ба ин деҳаҳо аз масофаи 8 километр хати об кашида мешавад. бо анҷоми лоиҳа 441 хоҷагӣ ё 4000 нафар сокинони деҳаҳо бо оби тозаи нӯшокӣ таъмин карда мешаванд.
این بهار کشاورزان خوجگی‌های دهقانی دهاتی واروی شهر پنجکند در 172 گکتار کارتوشکا کاشت نموده حالا در میدان‌های قسمت همواری و جمع‌آوری آن شروع نمودند. رئیس شهر پنجکند خالقزاده عبدالخالق در حشر جمع‌آوری حاصل کارتوشکا در خوجگی دهقانی وارو اشتراک نمود. دهقانان خوجگی امسال در 40 گکتار کارتوشکا شینانیده پرورش آن را طبق تجربه و قاعده‌های اگروتکنیکی براه ماندند و حاصل در قطعه‌های جمع‌آوری شده به حساب از هر گکتار تا 350 سنتنری را تشکیل می‌دهد. دهقانان خوجگی دهقانی وارو در پرورش کارتوشکا تجربه غنی دارند و از قطعه‌های نزدیکی دهه وارو که امسال در 14 گکتاری آن کارتوشکا کاشت کردند تا 500-600 سنتنری حاصل به دست می‌آورند. ادامه برنامه مطابق نقشه کاری شورای جمعیتی نزد ریاستی وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت ملاقات نوبتی اعضای شورا و رهبریت شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند با رهبریت فعالان و ساکنان جماعت دهاتی سرعزم برگزار گردید. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه. با مقصد تحکیم همکاری‌های جامعه شهروندی با مقامات حفظ حقوق و در دایره تطبیق نقشه کاری شورای جمعیتی نزد ریاست وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت گروه کاری اعضای شورای جمعیتی ولایتی به شهر پنجکند تشریف آوردند. در اساس نقشه چاره‌بینی‌های شعبه وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در شهر پنجکند تحت رهبری معاون سردار شعبه کارهای داخلی پادپاکونیک میلیسیا عمرزاده عثمان تورا رئیس و اعضای شورای جمعیتی شعبه و ناظران منطقوی در یک جایگی با هیئت نمایندگان ولایتی در تالار جماعت دهاتی سرس با رئیسان محله ها، فعالان، اهل علما و دیگر شخصان مسئول واخوری برگزار گردید که در آن مسئله های مبرم روز از قبیل مقاومت با اکستریمیسم و تروریسم، پیشگیری جنایتکاری میان نورسان و جوانان، پیشگیری زوراوری در خانواده، حالتهای دست زدن به خودکشی، رعایت قانون‌های جمهوری تاجیکستان، مدنیت شهرداری و مناسبت سودمند با میلیسیا سخن رفت و ناطقان اندیشه و ملاحظات خویش را در این باره به حاضرین ارائه کردند. سردار منطقه خدمتی میلیسیای جماعت دهاتی سرس مایور میلیسیا عبدالرحمن شکرالدین پیرامون فعالیت خدمتی و نتیجه های آن در 6 ماه سال 2026 در نزد ساکنان این جماعت حسابات داد. مسئولین شورای جمعیتی نزد شعبه و رئیس وزارت کارهای داخلی جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت ضمن سخنرانی‌های خویش درباره همکاری و مساعدت و تحکیم رابطه‌های جامعه با مقامات میلیسیا سخن گفته تقویت بخشیدن چنین همکاری‌های سودمند را همچون یک قدم مهم در روند اصلاحات میلیسیا در شهر پنجکند ارزیابی کردند. گزارش عباس همراساده و خیام جورایف. در مرکز جماعت دهاتی موخیون باقی‌مانده‌های قلعه قدیمه همچون یادگاری تاریخی باید مورد کاوش‌های باستانشناسی و آبادانی قرار گیرد. ادامه این موضوع در گزارش دیگری برنامه توجه نمایید. در تپه مرکز جماعت دهاتی موخیون یک قسم دیوارهای قلعه قدیمه باقی مانده با مرور سالها و بی‌نظارتی رو به خرابی آورده است. از روی نقل ساکنان کلانسال و دیگر سرچشمه های تاریخی این قلعه تخمیناً در آغاز عصر 18 بنیاد گردیده آن با دیوارهای غفصیشان تا 4 متر بلندیشان تا 5 متر بنیاد شده مکان اقامت و راهبری میری موقعیان بوده است. در زمان شوروی برای حفظ و نگهداری این یادگاری تاریخی
аҳамият дода нашуд ки бо гузашти беш аз 100 сол девору иншооти он қисман тахриб гардида дар атрофи он шаҳрвандони алоҳида манзилҳои истиқоматӣ бунёд карданд. хушбахтона бо иқдоми бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам имомалии раҳмон барои таъмиру ободонӣ ба ҷаҳониён муаррифӣ намудани тамаддуни бостонии халқи тоҷик агентии ҳифзи мероси таърихӣ ва фарҳангии назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон таъсис дода шуд. сардори муассисаи давлатии пойгоҳи бостоншиносии панҷакин сараз абдувоҳид зиёдзода дар бораи ин қалъа ва дар оянда мавриди омӯзиш ва барқарорсозӣ қарор додани он андешаҳояшро чунин баён кард. агар мо хато накунем, агар таърих худ нишони кӣ будани миллатро нишон медиҳад, боқимондаи ин ёдгорӣ бузургии миллати тоҷикро нишон медиҳад. устод ба ҳамон хотир мо иншоалло тасмим гирифтем дар оянда барои ҳифз ва нигаҳдошт ва тармими ин ёдгорӣ як нақшаи пешомади солҳои оянда бигузорем. ман бисёр хурсанд шудам барои он ки дар як ҷои хеле пурманзара, мақсад пурманзара, бисёр манзари хушрӯ, якумаш зебо ва бузургии ин мардуми минтақаи нишон медиҳад ки ин ёдгорӣ ки ин мардум таърихи бисёр кӯҳан дорад, бой дорад ва он иншооте ки мо мебинем, он ёдгорӣ ки мебинем, ин нишонаи онро нишон медиҳад ки мардуми ҳамин ҷо таҳҷои моғиён барои сохтани ин намуд бино, ин намуд қалъа ва чӣ доштанд, қудрат доштанд. раиси ҷамоати деҳоти моғиён муҳаббатулло мутаиллиев изҳор дошт ки дар партави паёми навбатии президенти ҷумҳурии тоҷикистон онҳо тасмим гирифтанд ки барои обод барқарорсозии ин ёдгории таърихию фарҳангӣ тадбирҳо андешида хоҳад шуд. албатта чӣ хел ки инҷо қайд кардетон, манам ҳамина гуфтанӣ будам ки агар ҳамин ёдгори таърихӣ ки аз кай бозмондагӣ мо ҳозир ҳамина барқарор накунем, шояд оҳиста оҳиста ин гум шуда рафта мегирад. ина бо дастгирии шумоҳо барқарор мекунем, ҷойҳое ки дар кори аст, мана бо дастгирии муҳтарам раис вай кара ҳамина аз сари нав барқарор мекунем ки то як умраи монаду бо таърих ҳам менистад. бинандаҳои азизу арҷуманд, таври шумо огаҳӣ пайдо намудед, гурӯҳи корӣ пойгоҳи бостоншиносии панҷакин сараз бо роҳбарии яке аз бостоншиносони шинохтаи кишварамон зиёдзода абдувоҳид, мо ба деҳаи моғиён, ба ҳамин қалъаи мири моғиён омадем. ин ин тақрибан таърихи 300 сола дорад. бо ҳамроҳии раиси ҷамоати деҳоти моғиён муҳаббатулло мутаиллиев ва яке аз шахсони нисбатан солор устод Самар Шамсиев ба ин ҷо омадем ва умед мекунем ки пас аз шиносоӣ бо вазъи ин ёдгории таърихӣ дар асоси дастури супоришҳои бевоситаи пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон ва татбиқи сиёсати фарҳангдӯстонаи сарвари давлатамон ин иншоот таъмиру ободон мешавад ва як гӯшаи таърихию фарҳангии диёри бостонии панҷакин табдил меёбад. мавзӯи зикр аст ки чанде пеш дар шаҳри душанбе китоби илми таҳқиқотӣ сокинони ҷамоати деҳоти моғиён бостоншинос юсуфзода муҳаммадҷон ва ҷарроҳи шинохта Сафаров Муҳаммадҷон таҳти унвони ҷуғрофиё ва таърихи моғиён ба нашр расид ки бозгӯи нақши ин диёри қадима дар рушди суғзамин ва тоҷикистони навин мебошад. аз рӯи шарҳи масъулин дар сурати барқарорсозӣ анҷом додани ҳафриёти бостонӣ мо метавонем қалъаи моғиёнро ба як макони рушди сайёҳӣ ва эҳтиром гузоштан ба таърихи қадимаи халқи тоҷик аз ҷумла шаҳри бостонии панҷакин табдил диҳем. гузориши Аббос Ҳамроҳзода ва Исмоил Холов. идомаи барномаи иттилоотии пайғом. аз рӯи пешгӯии агентии обу ҳавошиносии тоҷикистон болоравии ҳарорати ҳаво ба мушоҳида мерасад.
бинобар иттилои агентии обу ҳавошиносии кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон аз 15 то 18 июли соли равон дар ҷумҳурии тоҷикистон баландшавии ҳарорати ҳаво пешгӯӣ гардида аз 33 то 46 дараҷа гарм мешавад. ҳарорат дар ноҳияҳои водигӣ аз 41 то 46 дараҷа, дар ноҳияҳои доманакӯҳию кӯҳӣ аз 33 то 38 дараҷа ва дар ноҳияи дарвози вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон аз 39 то 41 дараҷаро ташкил медиҳад. ба тавсияи мутахассисони соҳаи тиб дар ин рӯзҳои гарми тобистон ҳар шахс бояд саломатии худ ва наздиконашро эҳтиёт намояд. мавҷҳои шадиди гарму ва ҳарорати баланд барои қишрҳои осебпазири аҳолӣ, хусусан пиронсолон, занҳои ҳомила ва шахсони дорои бемориҳои музмин таҳдиди ҷиддӣ эҷод менамояд. ҳарорати баланди ҳаво сабаби хушкии бадан ва офтобзадагӣ шуда ҳолати беморони бемориҳои дилу рагҳои хунгардро низ бадтар мекунад. барои пешгирӣ аз таъсири ҳавои баланд ба саломатии инсонҳо пайваста тавсияҳо пешниҳод мегарданд. агар одамон дар ин рӯзҳо бесабаб аз хона набароянд, нӯшидани оби на сарду на гарм ба тариқи ҳавополонҳо ҳуҷраҳои хона ва кориро дар як ҳарорат нигоҳ доранд. аз нӯшидани нӯшокиҳои ширин, қаҳва ва спиртӣ худдорӣ намоянд, ин ва дигар тавсияҳоро амалӣ намоянд, бемор намешаванд. ҳамчунин рӯзона зери гармои офтоб анҷом додани корҳои ҷисмонӣ тавсия дода намешавад. дар рӯзҳои гармои шадид пӯшидани либоси сабуки аз матои табиӣ дӯхташуда зарур аст. ҳангоми ба кӯча баромадан кӯлоҳи калон ва айнаки офтобӣ низ бояд истифода шавад. ба таъкиди мутахассисон, ҳарорати баланд боиси афзудани бемориҳои дарунравӣ дар байни кӯдакон ва наврасон мегардад, зеро дар натиҷаи гармии баланд кӯдакон баъзан обу нӯшокиҳои на ҳама вақт ҷӯшонида, инчунин меваҳо ва сабзавоти гуногунро ки на ҳама вақт тоза шуста мешаванд, истеъмол мекунанд. ҳарорати баланд барои гирифторони бемории диабети қанд мушкилӣ пеш меорад, зеро дар ҳарорати баланд арақкунии бадан зиёд мегардад ва дар натиҷа консентратсияи қанди хун баланд мешавад. бояд зикр кард ки бештари гирифторони бемории диабети қанд ба дигар бемориҳои музмин низ гирифторанд, ба мисли фишорбаландии шараёнӣ, бемории ишемикии дил, норасоии музмини дил ва гурдаҳо. аз ин рӯ ҳамаи ин бемориҳо ба якдигар таъсир намуда, хуруҷи яке аз онҳо метавонад боиси авҷгирии бемориҳои дигар шавад. табибон тавсия медиҳанд ки инсон давоми як шабонарӯз бояд на камтар аз 1,5-2 литр об нӯшад, аммо набояд фаромӯш кард ки истифодаи бештари об низ ба организм зарар дорад. идомаи ин мавзӯъ вобаста ба пешгирии бемориҳои мавсимӣ дар рӯзҳои гарми тобистон, муовини роҳбари кӯмаки аввалии тиббию санитарии шаҳри Панҷакент Дилшода Ҳақбердиева тавсияҳои худро чунин баён кард. ассалому алайкум. ман ҳақбердиева Дилшода Бекбоевна, муовини роҳбари кӯмаки аввалии тиббии санитарӣ дар шаҳри Панҷакент мебошам. имрӯз мо дар инҷо ҷамъ омадем ки то оиди таъсири ҳавои гарм ба организми инсон як маълумоте ба шумо диҳем. фасли тобистон гармии офтоб беш аз пеш зиёд мегардад ва ҳарорати термометр ба дараҷаҳои ғайримуқаррарӣ мерасад. одамоне ки дар наздикии дарёҳо, кӯлҳо, баҳрҳо зиндагӣ мекунанд, метавонанд аз ҳарорати баланд дар наздикии обанбарҳо, дар сояҳои дарахтон паноҳ ёбанд. аммо аҳолии шаҳри Калон ки дар он ҷо обанбарҳою кӯлҳою дарёҳо нестанду дарахтҳо каманд, аз ҳавои гарм азият мекашанд. гармии ғайримуқаррарӣ инсонро на танҳо аз ҷиҳати ахлоқӣ хаста мекунад, балки саломатии ҷисмонӣ низ зарар мерасонад. метавонад боиси пайдоиши бемориҳои нав ё авҷгирии бемориҳои музмин шавад. таъсири гармӣ ба саломатӣ вақти ҳарорати ҳаво аз 30 градус селсия боло мешавад, ин аллакай ба саломатӣ хатарнок мебошад. ҳарорати баланд пеш аз ҳама боиси 4-5 баробар аз меъёр хориҷкунии арақ мешавад. агар шахс кори вазнини ҷисмониро иҷро кунад, арақкунии зиёд ба назар мерасад, ташнамонӣ ба назар мерасад. ҳарорати баланди ҳаво ба системаҳои гуногуни бадани ӯ таъсири худро мерасонанд, аз ҷумла ба дил ва рагҳои хунгард.
дар вақти гармӣ аксарият беморони дорои фишорбаландӣ гипертония аз баланд шудани фишори шараён азият мекашанд, худро бад ҳис мекунанд. Одамоне ки аз бемории ишемивии дил азоб мекашанд, эҳтимоли зиёд ба ҳамлаи стенокардия ба приступҳо мегӯянд дар аҳолӣ дучор мешаванд. Садамаи шадиди мағзи сар дида мешавад. Дар ин шабу рӯз ки ҳаво гарм мебошад, бисёр садамаҳои мағзи сар, инсулт ба назар мерасад. Ҳолати бемороне ки бо бемориҳои стенокардия, бемории фишорбаландӣ музмин доранд, ҳолаташон бад мешавад ва ба табибон муроҷиат мекунанд. Баланд шудани ҳарорати ҳаво боиси зиёд шудани фафт аз сактаи дил ва инсулт мегардад. Ба системаи нафаскашӣ ҳангоми гармии шадид одамон гирифтори илтиҳоби найчавии шуш, бронхит, диққи нафас, астма, илтиҳоби шуш, пневмония ва нарасогии оксиген дучор мешаванд. яке аз сабабгор шудани авж гирифтани бемориҳо ин ҳамзамон кондитсионерҳо мебошад ки истифодаи кондитсионерҳо барои сабук гузарондани рӯзҳои гармӣ ба организми инсоне ки бемории музмин дорад авж гиронданаш мумкин. Ба назар авжгирии остеохондрозҳо, чурраҳои миён, чурраҳои гардан ба назар мерасад. Авжгирии бронхитҳои музмин дар назар мерасад. аз як қум ду қум оби хунук метавонад шахсро ба илтиҳоби бодомакҳо гирифтор кунад. Саривақт табобат накардани илтиҳоби бодомакҳою давом додани нӯшокиҳои хунук метавонад ба илтиҳоби шушҳо, ба пневмония оварда расонад. дар ҳавои гарм арақкунӣ бисёр ба назар мерасад. Тез нафаскашӣ, дилзанӣ аз меъёр зиёд задан ба назар мерасад. ҳамзамон дар ҳавои гарм суст шудани корҳои рӯдаи меъда, корҳои гурда ба назар мерасад. шахсе ки дар ҷои гарм кор ва фаъолият мекунад, аз хоболудӣ, аз душвор будани иҷро кардани корҳои ҷисмонӣ, ҳамзамон корҳои фикронӣ шикоят мекунад. Асосан ҳавои гарме ки аз 30 градус селсия зиёд дар назар мерасад, ба кӯдакони то 1 сола, ба занҳои ҳомиладор, ба шахсоне ки аз 65 сола боло мебошанду гирифтори бемориҳои музмини дил ва рагҳои хунгард мебошад, ба назар мерасад. мо барои пешгирӣ кардани ҳолатҳои инсулт, сактаи майнаи сар, ҳолатҳои авж гирифтани стенокардия ва ҳолатҳои сактаи дил пешгирӣ кардан ба шумоҳо маслиҳат медиҳем ки вақте ки ҳарорат санҷ аз 30 градус боло селсия градус боло нишон медиҳад, агар ҳангоми зарурат набошад, аз соати 11 то 17 бегоҳ ба зарурат набошад набароянд, безарурият ба берун набароянд. агар бароянд корҳояшон ҳатмӣ бошад, бисёртар об истеъмол кунанд. истеъмоли об аз 1.5 литр то 3 литр дар як шабонарӯз бояд истифода карда шавад, то ки организми мо бо ин ҳавои гарм мубориза барад ва эмин бошад. ҳамзамон мо ба аҳолӣ дар ҳавоҳои гарм истифода бурдан аз либосҳои тунук, либосҳои сабук ки рангаш рӯшан маслиҳат медиҳем ва шахсоне ки гирифтори бемориҳои фишорбаландӣ, гирифтори бемориҳои рагҳои хунгард, ҳомиладор мебошанд, мо маслиҳат медиҳем ки бисёртар аз меваҷот, аз сабзавот истифода баранд ва дар ҳавоҳои гарм аз истеъмоли ғизои серравған, гӯшти гӯсфанд, думба худдорӣ намоянд. тамошобинони гиромӣ, ҳоло бошад ба як хабари варзишӣ таваҷҷӯҳ намоед. натиҷаи мусобиқаи футболи хурдӣ дастаҳои корхонаву ташкилот ва муассисаҳо дар варзишгоҳи ба номи ҳамроҳ хоҷамуродов ҷамъбаст гардид.
бахшида ба ҷашни фархундаи давлату миллат 35-мин солгарди истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо ибтикори бахши ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент дар майдончаи варзишӣ ба номи Ҳамроҳ Хоҷамуродов мусобиқаи навбатии варзишии футболи хурд баргузор гардид. он аз санаи 5 то 13 июли соли ҷорӣ байни роҳбарон ва кормандони корхонаву ташкилотҳо ва ҷавонони ҷамъиятҳои деҳотӣ шаҳри Панҷакент ташкил карда шуд. давоми ин рӯзҳо дар умум 16 дастаҳо байни ҳам рақобат карда кӯшиш намуданд то ба даври финал роҳ ёфта ғолибиятро ба даст оранд. бино ба гуфти доварон дар ҷараёни мусобиқа футболбозон ҷусту чолокиро аз даст надода маҳорати хуби бозии футбол нишон доданд ва ба натиҷаҳои назаррас ноил гардиданд. ҳамлагири беҳтарин Раҷаб Хушнуд, муҳофизатгари беҳтарин Кенҷаев, дарвозабони беҳтарин Иlyosу Маҳмаҷон ва довари беҳтарин Зиёев Хайём. ва ниҳоят пас аз рақобату талошҳои зиёд байни дастаҳо беҳтаринҳо ё худ ғолибони дастаҳо муайян шуданд. ҷойи сеюм насиби дастаи дӯстӣ, ҷойи дуюм сазовори дастаи биносоз гардид. ғолиби мусобиқаи футболи хурд бошад дастаи кишоварз дониста шуд. Пирӯзӣ муборак шавад. ногуфта намонад ки дастаҳои фаъол низ бо сипоснома сарфароз гардиданд. ман Мансурро Зафар аз бахши кор бо ҷавонон ва варзиши шаҳри Панҷакент мо имрӯз ҷамъ омадаем то натиҷаи мусобиқаи байни корхонаҳо, ташкилотҳо ва ҷамоати деҳотии шаҳри Панҷакентро ҷамъбаст намоем. дастаи кишоварз бо ҳисоби умумии 7 бар 0 ғолиби ин мусобиқа гардид. ба ҳама иштирокчиён муташаккилон сипосгузорам. рӯҳияи варзишӣ ва дӯстии ҷавонону ва наврасон имрӯз пирӯз шуд. инчунин мусобиқаи футболиро солона хоҳем идома дод, зеро ин мусобиқа ҳамбастагии байни соҳибиро мустаҳкам кард. бино ба гуфти масъулон чунин мусобиқаҳои варзишӣ минбаъд низ идома дода мешавад. бинандагони гиромӣ, дар ҳамҷо барномаи иттилоотии пайғом ба поён мерасад. то барномаҳои навбатӣ саломату сарбаланд бошед. хайр.